салом алейкум мардум. Имрӯза абзор барои шумо якда клиент мунаиса буд ки Infinix Note 40 Pro реклама кунен ё абзор кунен. Мо барои шумо ҳозир телефони Infinix Note 40 Pro ра абзор карда мегзарем. Подробни ҳамаша видеоро то охир бинен. Ва иҷода бошад проверка мекунем телефон аст, ҷои суратгирак ҳама ҷоша карочи проверка ба абзор карда мегзарем барои шумо. Пеш аз видео тамошо кардан дар видеота лайк мемонен, дар канал обуна мешавем ки дига видеоро нагзаронда ай хабаро полни подробни мефаҳмед. Дар канали мо Realphone Moskva ва Умедҷон Техноблог мешавад и видео подробни. Агар ки подписаться кунед подробни видео мебурад, видеои нав ва нав. ва дар ҷа бошад Infinix Note 40 Pro. Памяти чанда 8 оперативка плюс 8 16 ва 256 гигабайт памят дорад. Метони оперативкаша 16 кунӣ баъди апдейт кардан 256 гигабайт памят. NFC поддержка мекунад. Коробка жёстки хеле сабз, ранги сабз қатӣ ва сабзи барангай свети коробкаш. ва ҳозир барои шумо абзор карда мегзарем. биё ака Одил. ва иҷа бошад телефон якм да ҳуй карда баробар ми да Redmi ҳам мешавад хел чиз да иҷа фақат чихол мешавад. иҷа симак барои симкарта ҳуй карданак ана чихоли ки мада махфулай анемияй мемони повербанки беспроводное 20 ватта турбо зарядка мекунад. и беспроводной заряд мегирад телефон 20 ватта турбо зарядка метад. ай пушт ва ай тарафи чиш бошад ба шунурш бошад 70 ватта турбо зарядка дорад. 70 ватта қати кабел блокаш ва беспроводной бошад 20 ватта турбо зарядка метад. ва ҳозир ихе мемонем ку баҳо бутен ку чихешид зард буд бо ин хеле оранҷи чихешид короче и вид қашид дар комментария инсен ку мешавад дизайнаш ё баъд ранги сабз шам аста ами дар видеои пешна уже абзорш кардагием метонем бинен тамошо кунен. ва иҷа бошад барои стеклоша задан иҷа бошад документҳои нодаркории Infinix ҳичка намехонад. ва ана иҷа бошад стеклои чиста ами компанияи Infinix Note 40 Pro сели омадаги ягон ҷош нашикастагӣ. ва метонен агар ки магазини мо харидорӣ карден агар дар дига шаҳрҳои Россия бошед дар WhatsApp менависед агар иминам телефон харидорӣ карден стекло да дириш дорад гап занем ки стеклоша мо да зада равон кунен. яхе одамо и стеклоҳоро зада наметонанд. ва барои телефон бошад номеро дар рӯи экранра метонем бемалол заказ кунем. ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка дорем. ва Тоҷикистон бошад 700 рублай дар муддати 3 рӯзи корӣ максимум мерасад. почта Россия бошад яхе одамо дар дига ҷоҳо Южни Сахалин, Санкт Петербург ҳар ҷода ҳамин сабаб мо точно гуфтан нешон лучи дар WhatsApp нависен сразу ҷавоб метем. ва иҷа бошад наклейнкаҳои ай компанияи Infinix аста ҳамхе наклейнкаҳош тамом дига ҳечи надорад. шашами қакам боша қиёмат чи доштанд. ва ана иҷа бошад уже пленкаи чиша мо уже гирифтагием телефона готов кардагием. ба ҳамин сабаб пленкаш баровардагием. Infinix Note 40 Pro 70 ватта универсальный быстрая зарядка ва 20 ватта беспроводной зарядка гуфта гузаштем. ай пуш 20 ватта бистра зарядка метад. 120 ГГц AMOLED 3D AMOLED экран кор мекарда. 108 мегапиксел камера. ҳозир качествои камераша мебинем. Hello G 99 процессор дорад. Hello G Mediatek Hello G 99 дорад ва оперативкаш бошад 16 буда. ва ишам мегирем як пара мекунем. анҷа бошад 70 ватта турбо зарядка ҳати кабелш ки дар муддати 40 минут 35 минут ай 0 то сада пир мекунад. и блокша ва и бошад кабелш ане кабелш ва и бошад телефон худаш барои шумо абзор карда мегзарем. ва 108 мегапиксел камера дорад ёрасон 8 ва 2 мегапиксел. иҷа бошад фонарик спичка дорад. ва иҷа бошад ҷои заряд накш Type-C та симкарта мебарад ва ҷои колонка ай боло ва ай поён дорад. аввалной экранш гаштагиай чап гаштагӣ мегӯянд бисёр одамон. ва иҷа бошад 16 мегапиксел фронтальни камераш. ва ҳозир барои шумо качествои экранашо метон во тарзи кор карданаш ҳамхи кор мекунад. боло поён ҳамаш 100% экран кор мекунад. 120 ГГц экранш кор мекунад. ва и бошад айдари настройкаш ма шумо да нишон метавонам. Infinix
Note 40 Pro 256 ГБ процессор бошад Mediatek Hello G99 Ultimate буде 108 мегапиксел фронтальный камера 32 буде ма 16 гуфтам хато кардам ва оперативкаша метонед инҷа баландш кинен ҳозир 5 инҷа медроен 8 карда мемоненаш тамом телефон я бор мемора перезагрузка мешавад тамом ва корпус бошад пластмасс пайдасон матвия пайдасон намемонад хеле дизайн хати дорад чехолш хати мондадем вообще телефон дига хеле бо вид дошт ва дар магазин мо аксия рафтеса як рӯз дига монда метавонед успед кинед телефонҳоро ба нархи арзон ай магазини Риафон харидорӣ кинед соҳиби 100 та аксия шавем дар 100 та аксия чӣ мондагия битавай техника ва 3 та дига телефон мондагия 1 сентябр 2 сентябр эфир сар мешавад дар эфир гуфта мегзарем ки соҳиби телефон мешавад подробни агар фаҳмиданӣ бошӣ бурад дар WhatsApp алоқа мебурӯю худа подробни мефаҳмонем ки чӣ хали аксия рафтеста ва ҳар ҳафта рӯзои ҷумъа дар магазини мо бошад стекло чехол бесплатно кадом телефоне ки мехарӣ стекло чехол бесплатно ва фарқ надорад 500 рубла бошад хитонда бесплатно меғалтад подарка меғалтад стеклоам бошад ҳамон хе 300-500 рубла аст кадомиш ки ҳаст дар наличка шумо да ҳавая подарка дода метонем дига шаҳрҳоам бошад ҳамон хе зада равонаш мекунем хоҳад дар дуришам коробкаш мемонем равон мекунем бозӣ надидем ки дар бозии мисол мошинбозӣ ҳам хеле бозӣ мекунӣ ну дар качества экрани зурай хеле кор фармонда вообще телефон намечаспад ну метавонӣ ирам PUBG бозӣ кунӣ ё Free Fire бозӣ кунӣ қасарфаин бозиҳоро ман намерам метавонем бозӣ кунем бозии 1 гигабайта чӣ хале 1 гигабайта 600 мегабайта фарқ надорад метавонем бемалол бозӣ кунем поддержка мекунад ва дареҷа бошад Real Avia аст Real Avia метавонем ба ҳама самтҳо ҳами Real Avia харидорӣ карда ва дареҷа бошад шумо да ки хизмат мерасонад Акай Ҳусейн дар номерои рӯйкунандагӣ алоқа мебароед шумо да билет онлайну офлайн харида метавонед агар ки адреси мо омада натонед метро Бутурская выходи 4 торговый центр Зеленый омада натонед просто дар WhatsApp алоқа мебароед шумо да билети онлайн харида равон мекунад билетҳои мо бошад 100% мо фарқ надорад ба ҳама самтҳо шумо да билет гирифта харида метавонед просто дар WhatsApp алоқа мебароед билета ба нархи арзон мехарӣ ва телефонам бошад ҳамон хеле номеро дар рӯи экран метавонед телефона ба нархи арзон харида соҳиби 100 та аксия шавем ва дар магазини мо бошад баъди ин аксия тамом шудан бо аксия сар мешавад гуфта намонад нархнумои телефонҳо бошад дар телеграм канали мо мешавад дар ҳамин тараф телеграм канали мо гузашта мебинед Риалфон Москва нархнумои ҳама телефонҳо ҳар рӯза дар онҷо мешавад бо чӣ аксия шавад сразу дар телеграм мешавад лучи телеграм гузаред саломату хонаобод бошед.